алюминийро истифода мебарам, барои ин ки барои лухтакро ҳама намуд карда метавонем, ай метавонад шинад, дастҳояшро боло кунад. Аз болош пахтаро мепечонем, баъд сони зард истифода мебарем. мо бисёртар маҳсулоти пахтагиро бояд истифода барем, чунки хориҷиҳо ин пахтаро бисёр дӯст медоранд ва бо пахта кор кардан бисёр осон аст. баъд аз он ба тайёр кардани қошу чашму мӯи сар мегузарем. баъд аз он мо либосҳояшро медузем. ҳамчун либосҳои миллиро, либосҳои тоҷикиро истифода мебарем, атлас ва атласи мо ҳам низ синтетикӣ нест, атласи шоӣ аст ва ҳамчун пойафзолҳояшро низ аз маҳсулоти чармӣ истифода мебарем.